ман оиди худам фикр мекунам, оиди царукан бояд ки данавайд хавотир шавад. Фарқ надорад бо унвон ё бе унвон ба он ҷо баромадан ва зидди Чарльз ғолиб шудан ин аллакай беҳтарин аст, лекин ӯро фавран шикаст додан тамоман беҳтарин мешавад. Пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд, ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. ташаккур ки омадед. Ки якум савол дорад. Аз Макс оғоз кардан мехостум. Макс, ин реванши шумост, лекин якум ҷанги шумо чанд сол пеш буд ва пеш аз ин муҳориба ҳис мекунӣ ки ин давоми ҳамон кори нотамом аст. Не, муҳориба якум чанд сол пеш буд ва чӣ гуна ки худи ӯ гуфт, пеш ӯ ҷитсер буд, ҳозир бошад ҷангори ММА аст. Барои ҳамин рӯзи якшанбе мо чизро месанҷем. ту гуфтӣ ки ғалабаи БМФ ин ғалаба бо тариқи усул зидди чунин ҷитсер мешавад. Гӯй ки ин як ҳиссаи нақшаи туст ё ту барои ҳамаи чиз тайёрӣ. Ягон вақт намедонӣ ки чӣ гап мешавад. Барои ҳамин интизор шавед ва ҷанги моро тамошо кунед. Гӯй ки чӣ чизҳо Чарльз Оливейраро довталаб барои камарбанди БМФ мекунад. ин шахс легендаи ҳақиқӣ аст. Бисёриҳо мегӯянд ки ин ҷанги ҷитсер зидди зарбазан мешавад. лекин дар бисёри ҳолатҳо пеш аз рақибонро бо тариқи усул шикаст додан, ӯ онҳоро дар стойка зада аз пой меафтонад. Барои ҳамин ӯ БМФи ҳақиқӣ аст. Бесаброна ҷанг зидди ӯро интизорум. Савол ба Чарльз Оливейра. Чарльз, ту дар ин намуди варзиш бо беҳтарин аз беҳтаринҳо ҷангидаӣ. Ту ин гуна версияи Максро аз рақибони пешинаи худ дида чӣ гуна баҳо медиҳӣ? Албатта ки Макс легендаи ҳақиқӣ аст. Ин барои ман ҷанги хеле муҳим аст. ман барои ин ҷанг хуб омодаем ва мо бешубҳа шоу ташкил мекунем. ӯ гуфт ки туро бо тариқи усул шикаст додан барояш стили БМФи мешавад. Гӯй ки ин маънои онро дорад ки барои ту ғалаба бо тариқи нокаут стили БМФи мешавад. ман дар ин ҷо барои ғалаба омадаам ва омодаем ки ҳам нокаут ва ҳам усул гузаронам. ман проблемаи ҷиддиюм ва ин ҷанги хуб мешавад. Дана, савол ба ту. Ту гуфтӣ ки ин ҳафта турнири кохи сафедро эълон мекунӣ. кай мо аниқ ин эълони туро интизор шавем? Якшанбе. Савол ба Макс Холлоуэй. Агар муҳориба то 4 раунд равад, пас ту рекорди досаносро аз ҳама вақти зиёд гузаронидан дар октагони UFC-ро мегузарӣ. Яъне ту аз ҳама зиёд дар октагони UFC вақт гузаронидагӣ. Боз ту чӣ бояд дар карьераи худ дар UFC нишон диҳӣ ва чӣ чизҳоро ба даст овардан мехоҳӣ пеш аз анҷоми карьерат? ҳозир ҳадафи ман боз як камарбанди чемпионӣ аст. ман камарбанд мехоҳам. ман дар ду вазн чемпион шудан мехоҳам ва медонам ки одамон мегӯянд ки камарбанди БМФ туро дукарата чемпион мекунад. лекин ман ба ҳеҷ чиз боварӣ надорам. ман камарбанди чемпионӣ мехоҳам. аммо дар ҷои аввал муҳориба зидди Оливейра аст ва ту ба ман ёдрасон кардӣ ки ман хело вақти зиёди худро дар ин октагон гузаронидам. ин худаш чӣ гап аст? Савол ба Дана. Ин аллакай расму одат шудааст ки камарбанд БМФро ягон одами махсус месупорад. Макс мехоҳад ки ин корро ҳамсараш кунад. Чарльз мехоҳад ки ин корро падараш кунад. Оё ин корро ташкил карда мешавад? Фикр кунед ки ҳал шуд. Чарльз, Макс гуфт ки вақте ки ту дар ҷанг ғолиб шуда истодаӣ ва ба маркази октагон ишора мекунӣ, ту ба рақиб шанс медиҳӣ. Гӯй ки агар ту ҷангро гирифта истода бошӣ, оё ту ба Макс дар 10 сонияи охири муҳориба чунин шанс медиҳӣ? Ман намедонам бародар. Ҳадафи асосии ман пирӯз шудан аст. Макс, Чарльз гуфт ки дар стойка ҷангидан мехоҳад ва туро фавран шикаст додан мехоҳад. ӯ дар UFC рекордсмен дар финишҳост. Гӯй ки аз ҷониби ӯ ин рафтори боақлона аст. медонӣ, фикр мекунам ки ин чизро мо рӯзи якшанбе месанҷем. ман бесаброна интизорам. ин ҷанги хуб мешавад ва дар байн камарбанди БМФ аст. барои ҳамин дурахшон мешавад. ту гуфтӣ ки боз як лаҳзаи дигар ба монанди турнири UFC 300 кардан мехоҳӣ. оё камарбанди БМФ ба ту илҳоми иловагӣ мебахшад ки Чарльз Оливейраро фавран шикаст диҳӣ? фарқ надорад бо унвон ё бе унвон, ба он ҷо баромадан ва зидди Чарльз ғолиб шудан ин аллакай беҳтарин аст, лекин ӯро фавран шикаст додан тамоман беҳтарин мешавад. ман барои камарбанди чемпионӣ ҷангидан мехоҳам. барои ҳамин нақша ҳамин гуна аст. Савол ба Макс ва Чарльз. Шумо ду легендаед ва ба сӯи камарбанд рафта истодаед. Оиди Арманд Сарукян чӣ фикр доред, ки ӯ дар пеши роҳи шумо истода метавонад? ман оиди худам фикр мекунам. Оиди Сарукян бояд ки данавайд хавотир шавад. ӯ суханҳоро аз забони ман гирифт, бародар. Дана, ту оиди рафтори Арманд чӣ фикр дорӣ? Оиди занозанӣ баъди гӯштин. Оиди чӣ?
оиди рафтори арман баъди гӯштин барои ман фарқ надорад. таваҷҷӯҳи ман дар корҳои худам аст, ин проблемаи дигарон аст. ташаккур ки омадед, дар вазн камкунӣ вомехӯрем, ҳозир бошад муҳорибаи рӯбарӯ мегузаронем.